салом бинандагони арҷманд, сархати хабарҳоз дар радиои озодӣ. дар ин нашри барнома дар бораи тақозои бунёди Хелсинки ва ду созмони дигари ҳомии ҳуқуқи инсон ба озодии ҳомиёни ҳуқуқ ва фаъолони бадахшонӣ дар Тоҷикистон, шарҳи ҳукумати Тоҷикистон дар бораи сабабҳои аз кишвар ихроҷ шудани паноҳҷӯёни афғонистоне, дастгирӣ ёфтани ташаббуси Тоҷикистон дар Созмони Милали Муттаҳид оиди соли ҳифзи пиряхҳо эълон шудани соли 2025 ва хабарҳои дигар мегӯем. ба даъвати озодии билофосилаи ҳомиёни ҳуқуқи маҳкумшуда ба зиндон дар Тоҷикистон се созмони дигар пайвастанд. Бунёди Хелсинки оид ба ҳуқуқи башар, ҳамкории байналмилалӣ ба хотири ҳуқуқи башар ва Созмони ҷаҳонии зидди шиканҷа рӯзи 15 декабр бо нашри исороте ҳукмҳои тӯлонии зиндони чанд фаъоли ҷамъиятии вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшонро маҳкум карданд. Исороти муштараки ин се созмон ба ҳукмҳои рӯзи 9 декабр содиршудаи чанд фаъоли ҷамъиятӣ ва журналистон аз ҷумла Улфатхони Мамадшоева, Хушрӯз Ҷумаев, Фаромӯз Эргашев ва дигарон рабт дорад. дар исороти созмонҳои ҳомии ҳуқуқ гуфта шудааст, ки ин ҳукмҳо дар мурофиаҳои пӯшидаву ношаффоф ва ноодилона содир шудаанд. дар исорот аз мақомоти Тоҷикистон озодии билофосила ва беқайду шарти ҳомиёни ҳуқуқ ва фаъолон ва татбиқи машваратҳои гузоришгарии вижаи Созмони Милали Муттаҳид оид ба ҳомиёни ҳуқуқ Мэри Лолор тақозо шудааст. Мақомот дар Тоҷикистон мегӯянд, ин ва даҳҳо нафари дигар дар ташкили ошӯб ва талоши сарнагунии давлат даст доранд, дар ҳоле ки худи онҳову ҳомиёнашон мегӯянд аз ҳуқуқи конститутсионӣ барои ибрози мавқеи шаҳрвандии худ истифода кардаанд. ҳукумати Тоҷикистон дар як гузорише ба Созмони Милал гуфтааст, ки сабаби аз кишвар ихроҷ кардан ва ё рондани хориҷиён ва аз ҷумла паноҳҷӯёни афғон риоят накардани қонунҳои кишвар будааст. дар ин гузориш ба Кумитаи ҳуқуқи инсон дар Созмони Милал ҳукумат гуфтааст, сабабҳои аслии ихроҷи хориҷиён аз қаламрави кишвар риоя нашудани талаботи қонунгузорӣ, амният, тартиботи оммавӣ, тандурустӣ ва ҳимоят аз ҳаққу манофеи қонунии шаҳрвандони Тоҷикистон аст. матни ин гузориш дар дасти радиои озодӣ низ ҳаст. як сабаби аслӣ ба гуфтаи ҳукумат будубоши ғайриқонунии паноҳҷӯёни афғон дар ноҳияву шаҳрҳоест, ки онҳо онҷо иҷозаи иқомат надоранд. ҳукумати Тоҷикистон имсол барои рондани даҳҳо паноҳҷӯи афғон, ки аз дасти Толибон гурехта буданд, мавриди танқиди созмонҳои байналмилалӣ ва аз ҷумла Созмони Милал қарор гирифт. бино ба умури расмӣ то 3 моҳаи аввали соли 2022 дар Тоҷикистон беш аз 10 000 фирорӣ ва паноҳҷӯ иқомат доштааст. дар Тоҷикистон шикоятҳо аз зиёд шудани сироят ба бемории мисли зуком зиёд ба гӯш мерасад. Мақомоти вазорати тандурустӣ мегӯянд, воқеан ҳам гардиши вирусе мушоҳида мешавад, вале таъкид мекунанд, ки ин вирус ковид нест. бархе табибони дигар мегӯянд, азбаски вирусҳо хусусияти омезишу тағйирёбӣ доранд, эҳтимоли паёмадҳои ковид будани баъзе навъҳои зуком буда метавонад. нисбатан ҳама бемориҳое ки баъди ковид гузаштодем, бемориҳои зуком пайи бемории ковидро доранд. акнун як намуд нафастангие ки ба монанди ковид доштем пайдо мекунад, дарди гулӯе ки давомнок дар бемории ковид доштем, ҳамин дардҳо пайдо мекунад. хабарнигорони радиои озодӣ ҳамчунин мардуми зиёдеро дар дорухонаҳо мушоҳида карданд, ки аксарият ҳам доруҳо барои муолиҷаи бемориҳои роҳҳои нафасро мехариданд. бинандаи гиромӣ, дар ин бора 4 соат баъд дар ахбори озодӣ гузорише хоҳем дошт. аз ин рӯ бозгашт ба канали Озодӣ видеоро фаромӯш накунед. ва дар Қирғизистон аз тарси густариши бештари бемориҳои роҳҳои нафас тамоми мактабҳо ба таҳсили онлайнӣ гузаштанд. дар ин кишвар мисли Тоҷикистон зуком ва дигар бемориҳои роҳҳои нафас авҷ гирифтааст. Нодира Юсуфбекова, муовини вазири маорифи Қирғизистон, гуфтааст, ки таҳсили онлайнӣ фақат дар мактабҳои миёна сурат мегирад ва аз рӯзи 15 то 25 декабр идома меёбад. ба қавли вазорати тандурустии Қирғизистон, теъдоди гирифторони беморӣ бештар аз ҳама дар мактабҳои Бишкек ва вилоятҳои Таласу Чуй мушоҳида шудааст.
дар иҷлосияи ахири маҷмӯи кулли созмони милали муттаҳид пешниҳоди тоҷикистон дар бораи соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон шудани соли 2025 аз ҷониби ҳамаи кишварҳои узв дастгирӣ ёфт ва қабул шуд. Бар асоси қатномаи қабулшуда дар ҷаласаи рӯзи 14 декабр инчунин рӯзи 21 март чун рӯзи байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон шуд ва соли 2025 дар душанбе конфронси байналмилали оид ба ҳифзи пиряхҳо сурат мегирад. Дар Тоҷикистон ба сабаби тағйири иқлим ва гармоиши кураи замин дар 10 солаҳои ахир садҳо пирях бухор шуда аз байн рафтааст. Пиряхҳои Тоҷикистон манбаи асосии об дар Осиёи марказӣ ба ҳисоб мераванд ва бухор шудани онҳо метавонад сабаби беоб мондани миллионҳо нафар дар кишварҳои Осиёи марказӣ шавад. ва ҳоло маълумот дар бораи қурби асъор. Бонки миллии Тоҷикистон қурби 1000 рубли русиро барои имрӯз 16 декабр 157 сомонӣ, $1 амрикоиро 10 сомонию 20 дирам ва €1 евроро 10 сомонию 84 дирам муқаррар кардааст. Ин буд сархати чанд хабари муҳими рӯз 4 соат баъд дар ахбори озодӣ вомехӯрем. То баъд.